Салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хӯрик Навад. Чӣ хеле ки дидестен, инами чойникои Термекс Тефал. Ана меҷиқем мисол об мереза, дар бораи ҳами ма ба шумо камтар маълумот метиҳам. Сабаби сӯхтанаш, ай чӣ сабаб мисол сӯхтагия ё гирён намеша, сабабаш чия ба шумо мефаҳмонам. Фақат бо диққат тамошо кунед, гӯш кунед. Мисол дар свет мезанед. Ягон ҷош мисол гирён, лампочка, пампочкаш гирён намешава. Ана ҳолати дардаш метавона ай инаи шава. Специально нехели ана ранги ина озма ба шумо. Як симаки дар мобайн и бисёр дар таги анаи тангача мешава. Ина бо даиҷам як тангача дига дора, дар бараш ҳамияй. Мақсад свет дар вақте мезанен, лампочка дар намегира, вообще ягон ҷош гирён намешава. Ана метавона инами. Ира чикор мекунед? Ира наушам қинда ёфтан, фақат гирен ҳамиҷа ба иҷа сима пускунед, адгар иҷда пайваст кунед. Типа ранги прамой. Прамое ки мисоли чой хича мекиша, сабаби инаи тангача, инаи ино чой ки ҷӯшид хича мекиша. Якм дарде ки мисол сведа мезанен, лампочкаш дар намегира. Мақсад ира ки соз каде уже кор да медроя. Мезане лампочка дар мегира, чойтона ҷӯшондан мегира. Ана вақте ки тен сӯхтагӣ боша, чӣ ҳолат дар? Инами тен шай. Ҳами чойники ба шумо гуфтам. Ана вақте ки тен сӯхтагӣ боша, ана лампочкаш дар мегира, ҳаминҷа лампочкаш дар мегира айспас. Ана айс мақсад лампочка дар мегира, ова гарм намекуна. Мақсад ҳамаи ҷош созай беғарзи тен. Вақте ки тен сӯхтагӣ боша, лампочкаш дар мегира, типа мақсад чира мефаҳмона ки ҳами ҳамаи ҷош кор кардеса беғарзи тен. Вақте ки тен насӯхта боша, уже гарм мекуна. Тен сӯхтагиай ток омадеса кор намекуна, лампочка дар мегира ки мақсад сӯхтагиай гарм намешава. Хоб ҳами ҳолата хушро қабул кунед. Видеое ки ман мепартам, бародаро бо диққат гӯш кунед, уҷа ман чӣ мегӯмтон. Таки просто шумо тамошо накунед, гапҳо маъне дорад. Зинда ва сарбаланд бошед.